Assalomu alaykum musofirda yurgan akalar, ukalar, opa-singillar. Mana yuklar olib kelyapmiz. Kimdaki yuk bo'lsa olib kelaveringizlar. Nasib bo'lsa 2 haftadan chiqib ketamiz. Kimdaki yuk bo'lsa Iskolatda qabul qilyaptik. Adresimiz Lesnaya 13A, Obninskiy, город Obninskiy. Lesnaya 13A. Kimdaki yuk bo'lsa olib kelaveringizlar. İnşallah 2 hafta, 2,5 haftaga qolmay chiqib ketishimiz kerak. Furamiz kelib turibdi shu yerda. Бачо, кидаки бор дошта боше, ина фураи мо омадагай, ҳамин 10 ҳафтаи пас меброим мерем. Кадимда агар ки бор дошта боше, ина овардан гире. Адресаи мо город Обнинский, Лесная 13А. Кидаки бор боша, занг зане номрода. Номрои мо 810 513 56 56. бо бачаҳои неҷа дар фурӯшай кадимда дар кор боша скидкаи соз карда роӣ мекунем. ба хона рост кардаги бачаҳо боша ина дарам овардагием камш мондагиай кида дар кор шид алоқада бурмадан мегире.